салом алайкум дӯстои азиз. Курси имрӯза алиф бан 1000 рубл 125 сомон 80 дирҳам, $100 1020 сомон. Перевод ба картаи амонатбонк 1000 рубл 125 сомон 80 дирҳам. Перевод ба картаи душанбеситӣ 1000 рубл 125 сомон 80 дирҳам. Спитамент бан 1000 рубл 125 сомон 80 дирҳам, $100 1025 сомон. Амонат бан 1000 рубл 128 сомон 80 дирҳам, $100 1040 сомон. Хумо 1000 рубл 127 сомон 90 дирҳам, $100 1045 сомон. Коммерсбонк 1000 рубл 124 сомон, $100 1020 сомон. аз Сбербанк ба картаи Орионбонк сумравонкунӣ 125 сомон 80 дирҳам мегзарад. Перевод ба банки Эсхата 1000 рубл 125 сомон 80 дирҳам. бародарои азиз, раҳмати калон барои дастгиритон. мо ҳам ҳаракат мекунем ки беҳтарин видеоро пешкаш. барои ҳамин бародаро моро дастгирӣ кардан, ҳатман дар канал обуна шавед, лайк монед ва фикротона ҳам